салом алейкум дӯстони гиромӣ. дар навори омӯзиши имрӯза мо бо шумо сохтани паблик-Чатхоро дар Вайбер меомӯзем. барои оғози кор ба суроғае ки айни ҳол дар экранои худ мебинед гузаред. дар ин саҳифа тукмачаи подать заявкаро пахш кунед. майдончаҳое ки шумо дар айни ҳол дар экрани худ мебинед онро бо аҳамият бошед бо маълумоти дуруст пур кунед, яъне ном, насаб, суроғаи почта электронӣ, ташкилоте ки дар он ҷо кор мекунед ё ки намояндагӣ мекунед, яъне номи компания, рақами телефони Вайбер, яъне рақами телефоне ки бо он дар Вайбер шумо сабти ном шудагӣ ҳастед, сомонаи худ агар дошта бошед албатта, аммо аҳамият диҳед ки албатта ягон сомона бояд дар инҷо бояд нависем, чунки ҳамаи он майдонҷое ки бо ситорачаи сурх ишора шудагӣ ҳастанд, онҳо барои пур кардан ҳатмӣ мебошанд. Link to one of your social media accounts маъно онро дорад ки суроғаи яке аз профилҳои худро дар ягон шабакаи иҷтимоӣ ишора кунед. Estimated number of followers, тахминан чанд нафар ба паблик-чати шумо обуна мешаванд. From your social media, what is your largest number of followers? чанд нафар умуман обуна шавандагони шумо ҳастанд дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Public account name, дар инҷо менависед ки ҳамин паблик-чати шумо чӣ ном дорад, ё ин ки чӣ ном доштанаш дар кор аст. Public account language, забони паблик-чати худро интихоб мекунед, яъне асосан бо кадом забон мешаванд маводҳое ки дар он ҷо шумо паҳн мекунед. Country, Тоҷикистонро интихоб мекунем, албатта агар шумо айни ҳол дар Тоҷикистон бошед. агар дар дигар давлат бошед бас ҳамон давлатро номашро. Public account category, яъне кадом категория ба паблик аккаунти шумо, паблик-чати шумо бисёртар мувофиқ мебошад. аз рӯи мазмун интихоб кунед. Which chat solution would you like to use? дар ин ҷо якчанд намуди чатҳоро пешниҳод мекунад ки шумо бояд яке аз онро интихоб кунед. Later, яъне баъдтар метавонед муайян кунед, мушаххас кунед. Will this public account contain content unsuitable for users under 18? маънои онро дорад ки яъне маълумоти то 18 сола нафарон онро хонданаш ки мамнӯъ аст шумо дар ин ҷо паҳн мекунед ё не? албатта не кунед, чунки мутмаинам ки шумо паблик-чатҳои месозед ки ба кӯдакон мувофиқ аст. пас аз он камаро пур кардед, аксепт мекунед, яъне қоидаҳои онро ва тукмачаи сабмитро пахш кунед. инак биёед мегузарем ба яке аз паблик-чатҳое ки ман аллакай сохтагӣ ҳастам, паблик-чати алифбо. барои ин ба афзораки Вайбер медорем дар смартфони худ ва дар назди тукмачаи ҷустуҷӯ ба бахши паблик-чатҳо гузашта паблик-чатро интихоб мекунем. хеле ки мебинед онлайн тахминан чунин намуд дорад. аз тарафи дасти рост шумо метавонед масалан логотипи паблик-чати худро тағйир диҳед. бояд аксе ки барои ҳамчун логотип истифода бурда мехоҳед бошад дар чизи шумо, дар телефони шумо. дар видимост агар ки онро интихоб карда бошед, маъно онро дорад ки дар ҷустуҷӯ паблик-чати шуморо ёфтан мумкин аст. умуман дар инҷа категория, тафсироти шумо дар бораи он ки паблик-чати шумо дар бораи чи аст, калимаҳои калидӣ ва умуман ҳамаи маълумоти асосиро дар бораи паблик-чати худ шумо метавонед тағйир диҳед. аз ҷумла ҷойгиршавии география, онро вақте ки шумо местоположениеро интихоб мекунед, Вайбер худаш ба воситаи GPS ҷойгиршавии шуморо муайян мекунад. ҳамин тариқ ба воситаи тукмачаи сохранид, пас аз он ки шумо тағйир медиҳед маълумотро дар ин ҷо, шумо метавонед ҳама он чизро сабт кунед, маълумоте ки шумо дохил кардед. инак чунин буд Вайбер ва паблик-чат дар он ва биёед ба қисми асосияш мегузарем. дар ин ҷо дар напишити сообщение шумо метавонед паёми худро нависед ё ин ки аз қисми болоӣ ба воситаи тукмачаи махсус ягон нафарро даъват кунед ба паблик-чати худ. ташаккур барои диққат. ин буд навори омӯзиши имрӯзаи мо.